салом дӯстон, бозиҳои дишаба дар топ чемпионатҳои Аврупо ҳеҷ касро ором намегузоштанд. Ба муҳимтаринҳо таваҷҷӯҳ мекунем. Аллакай анъана шудааст ки мо аз бозиҳои Англия шурӯъ мегардонем. Дар ин мусобиқа ки аз ҳама беҳтарин дар дунё аст, интрига баргашт. Аз ин сабаб мо видеои имрӯзаро ба ҳамин бозиҳои шаби гузашта мебахшем. Аз шумо мисли ҳар вақтан дӯстон лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва топ чемпионатҳои Аврупо моро зиқшавӣ наимонад. Манчестери дар кризис буда бо Лидс во мехӯрад. Дар Олмон ду Боруссия байни худ пурқувваттаринро муайян хоҳанд кард. Дар Ла Лига бозии марказӣ байни дастаҳои Валенсия ва Барселона мегузарад. Оё каталониҳо метавонанд дар мавқеи Лигаи чемпионҳо худро устувор ҷо намоянд? Тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. рақобати асосӣ дар Англия дидори дастаҳои Манчестер Сити ва Тоттенхем маҳсуб мешуд. Дар марҳилаи якуми чемпионати рӯзи 15 август ҳам Тоттенхем Ситиро шикаст дод ва онро ҳама тасодуф мегуфтанд. Пеш аз рақобат гуфта мешуд ки бояд замин ба осмон бичаспад ва танҳо дар ин ҳолат Тоттенхем имкони ғалаба бар Ситиро пайдо мекунад. Маълум аст ки барои чӣ чунин пешгӯиҳо буданд. Сити суперробот, машини ғалабаҳо ва Тоттенхеми дар ҳоли яктарафа овезон бозӣ мекарданд. Конте барои ин рақобат нақшаи радикалиро интихоб кард. Барои дар амал татбиқ кардани он дар кор буд ки ҳамаи бозингарон аз ибтидо то интиҳон иштиёқро аз даст надиҳанд. Кулусевский аллакай дар дақиқаи 4 ҳисобро кушод. Гюндаган тавонист дар нимаи аввал ҳисобро баробар кунад. Дар қисми дуввум ба саҳнаи асосӣ Кен ва Сон баромаданд. Ин ду нафар гӯё дар 15 дақиқаи танаффус аз генераторҳои хеле калон қувва мегирифтанд. Кен дар қисми дуввум 2 гол зад, яке бо сар ва дигаре дар расиш. Сирф голҳо ки хоси ҳамлагари марказиянд. Дар баробари ин ӯ дар ҳамаи самтҳои бозӣ беҳтарин буд. Шогирдони Пеп бо кӯшиши Марез дар охири рақобат аз пеналти як голи дигар заданд ва бозӣ бо ҳисоби 2-3 ба нафи лондониҳо ба анҷом расид. Бо иштироки ин дастҳо боз як рақобати дигари таърихиро шоҳид шудем. Ин клубҳо борҳо мухлисонро бо бозиҳои бузург шоду масрур карданд. Чандин борҳо Тоттенхем бо ғалабаҳояш Ситиро аз қаҳрамонӣ дуртар кард. Бозии дастаҳоро дар Лигаи чемпионҳо дар даври нимниҳоӣ ҳама дар хотир дорад. Челси баъд аз ғалаба дар чемпионати ҷаҳон бо як азобу машаққат ба бозиҳои АПЛ баргашт. Шогирдони Тухел бо ҳисоби 1-0 Кристал Пэласро мағлуб карданд. Ливерпул бошад бо Норвич рақобат карду аввалин шуда гол сар дод. Бозингарони Ливерпул ҳар голе ки заданд барояшон хеле муҳим буданд. Голи Мане ӯро бо Драгба аз рӯи миқдори голҳо дар Премер-лигаи Англия баробар кард. Сало аз партофти Алисон Бекер гол зад ки барояш 150-ум дар АПЛ буд. Диаз бошад аввалин голи худро дар Премер-лигаи Англия ба самар расонд. Ливерпул бошад баъд аз Бавария дуумин дастае шуд ки дар рафти мавсими ҷорӣ ба задани 100 гол даст ёфт. Арсенал билохир ғалаба кард. Рақиби лондониҳо дастаи Брентфорд буд. Шогирдони Артета бо ҳисоби 2-1 дастболо шуданд. Футболбози ҷаҳони ин тим Эмил Смит Роу баъд аз Сес Фабрегас аввалин бозингари академияи Арсенал шуд ки дар як мавсим ба задани 10 гол шарафёб гардид. Дар Испания дастаҳои шаҳри Мадрид кӯшиш намуданд ки рақибонро аз сари роҳашон дур кунанд. Шогирдони Диего Симеоне бо Осасуна рақобат намуданд. Барои Жоа Фелиш ин 100-умин бозӣ дар ҳайати мадридиё буд. Футболбози португалӣ дар бозии ҷашнии худ тавонист беҳтарин бозиро ба марази тамошо гузорад. Атлетико яке аз бозиҳои ҷолибтарини худро дар мавсими ҷорӣ доир карда бо ҳисоби калони 4-1 дастболо гардид. На танҳо дар мавсими ҷорӣ, балки дар маҷмӯъ барои Атлетико чунин ҳисоб хос нест. Дастаи дигари шаҳри Мадрид Реал бо Алавес андари майдони рақобат гардид. Бозии дастҳо дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу баргузор шуд. Пас аз нокомӣ дар бозии якуми марҳилаи якашниҳои дастаи шона бояд аз мухлисон узр мепурсид. Дар нимаи аввал ҳисоб кушода нашуд. Дар қисми дуввум бошад аввалтар аз ҳама Марко Асенсио дарвозаи рақибро рахна кард. Пас он бошад Винисиус Жуниор ҳисобро афзун намуд. Дар ҳар дуи ҳолат асистро Карим Бензема дод.
ҳамлагари фаронсавӣ дар охири рақобат аз пеналти гол ҳам зад ва ҳисобро 3-0 намуд. Акнун расидем ба шармандагӣ. Бо ин калима аллакай бори чандум мо дастаи Пари Сен-Жерменро ба забон меорем. Дастаи Почетино бо ҳайати қавитарин ба майдон омад. Рақиб дастаи Нант буд. Ин номро шунида бисёриҳо ягон кашаро барои кӯдакон дар назар доранд, чунки як ноунеме аз кин кадом вилояти Фаронса будааст. Шояд тамоми қувваи худро парижиҳо дар бозӣ бо Реал сарф карданд. Ба ин бозӣ Месси, Мбаппе, Неймар ва дигарон бо зонуҳои ларзон омаданд. Аз дасташон дар ин ҳолат аз пояшон ҳеҷ коре бар наомад. Футболбозони Нант бо ҳисоби 3-1 парижиҳоро шикаст доданд. Баъд аз як бозии Лигаи Чемпионҳо ҳама дастаи ПСЖро таърифу тавсиф мекарданд. Гуфта мешуд ки Почетино аз ҷиҳати тактикӣ Анчелотиро сарнагун кард. Куҷо шуд ҳамон дониши бузурги тактикии Почетино дар рақобат бо дастаи заиф? Шояд тактикаи ӯ танҳо дар бозиҳои бузург кор диҳад. Дар ин мавсим ПСЖ ҳам Ситиро шикаст дод, ҳам Реалро. Дар Италия бозии дастаҳои Салернитана ва Милан бо ҳангома анҷом ёфт. Метавон мусовии Миланро бо ин даста сенсатсия гуфт. ҳисоби 2-2 он ҳисобе набуд ки Стефано Пиоли ва мухлисони расонириҳо интизораш буданд. Зафар Баҳруллозода айни ҳол ин ном ба шумо чизе намегӯяд. Беҳуда фикр накунед ва саратонро гаранг насозед. Аммо баъд аз чанд сол ин нафар метавонад дар сафи якуми дарвозаи мунтахаби кишвар пайдо шавад. Гап сари он меравад ки Зафар ба академияи Реал Мадрид рафт. Акнун даҳонотон пушед ва ангушти ҳайратро аз даҳон гиред. Ба худи Мадрид нарафт. Дар Узбекистон Реал Мадрид академия дорад ва дарвозабони ҷавони тоҷик ба он роҳ ёфт. Ин академия дар шаҳри Бекебуди ҳамсоя кишвар қарор дорад. Бояд донист ки дарҳои он на барои ҳама боз ҳастанд. Барои роҳ ёфтан ба дохили он ва пайваст шудан ба машқу тамринҳои санҷишӣ бисёр ҷиддӣ мебошад. Таға-паға ёрдам намекунад. Ту ё метавонӣ ё не. Ана ҳамин дарвозабони ҷавони тоҷик аз байни 37 нафар интихоб шуд. Ӯ аллакай собит кард ки дар сину соли худ аз 36 нафар қавитар мебошад. Калонтар шавад, боз беҳтар шудан мегирад. қаблан ин навраз дар Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон машқу тамрин менамуд ва тавре дарк кардем барои орзуи худ муборизаи хуб бурдааст. Ӯ меҳнату заҳмату талош карда то ба ин рӯз расид. Акнун заҳмат ва шояд азобҳояш на дучанд, балки даҳчанд шавад, вале оқибати он нек аст. Барои мунтахаби мо ин муждаи хеле нек буда метавонад. Гап на танҳо сари мунтахаби асосӣ меравад. Зафар метавонад ҳамаи сатҳҳои тими миллиро гузарад. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обножнаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.